духтаракҳои аҳли команда, ба хотиртон ҳаст ки мо гуфтем ки компания 4 миллион мондагӣ барои ҳама он шахсоне ки дар ширкати Фаберли кор мекунанд. То рӯзи якшанбе то 9 ноябр шумо метавонанд ки картаҳои ҳамаша активировать кунед духтаро, ки шумо вақте ки розыгрыша мегузаронанд картаҳотон активировать набоша, шумо иштирокчӣ шуда наметавонед. Видеоша ма тайёр кардагим, дар группаҳо паҳн кардагим, гирен ҳаматон картаҳотонро активировать кунед. Ин тамом не. То рӯзи якшанбе то 9 ноябр шумо вақт дорен ки дар аксияе ки компания гарантирований подарок мондагӣ буд иштирок кунед духтаро. Ва духтаракое ки дар командаи ма иминой дар командаи Сайдираҷабова кор мекунанд, дар розыгрыши ҳаҷи умра, якта билети ҳаҷи умра ва 26 конверти пулӣ иштирок кунанд. Ирам тамом не апаухаро. Шахсоне ки первый шахтона гузаштагӣ нестен, то рӯзи якшанбе шумо вақт дорен ки первый шахтона гузарен ва ана ҳамин аму духе ки шумо дар экран мебинед просто бомба духтаро, отзыв аз муаллимаҳои мактаб. шумо дар 1 рубл мегирен, шумо нахоҳен истифода карда метавонед ки шумо ҳамин стартовая программа тоҳфаҳотона фурӯхта пул карда гирен. ҳама роҳуш ҳаст. барои ҳамин мо мегем ки бизнес дар ширкати Фаберлик бе вложений, бе пулай. шумо метавонед ки роҳоша истифода бурда пул кор кунед. шансҳои тиллоии хитона айдаст натиен.